Карҷон, вали як дақиқа бест. Ман як мусиқӣ менавозам. Хоб. Ту мешиносӣ? Мусиқӣ менавозӣ? Ма? Не, ман бе гитар менавозам. Ку ку чӣ хел мекунӣ актира? Данг данг рагадага данг ҳанг ранганагаранг ринг ринг жуку жуку данг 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 жуку жуку данг. Шинохтӣ? Не, лекин. Хайрат. Значит, оҳанг оҳанги хумай, и дузӣ нест. Ганг дӯстон медорам. Э, Мугамбо. Я девона арӯс ёфтаю ман девонао хадавоям. Дашка ёд бигир канал занина нигоҳ. Нигоҳ. Ё тани парвардигор додар гумшке. Барои ҳамагон бигӯяд, яъне барои тамошобинони мо, барои мухлисони худ, ки айни замон моро тамошо мекунанд. Албатта, бозам гуфтем, рӯзҳои баҳорӣ зану шавҳар дар хона нишастанд. Занак тарафи мардакш мега, ки мардаке, 8-уми март гузашт, ягон чи туфам накардӣ. Ина рӯзҳои баҳорӣ, ина Наврӯзам гузашт, ягон чи туфам накардӣ. О, ақлан як бор ба забони ширин як меҳрубоним ку, як дӯстдорим ку, охи бугу дӯстут медорум. Ин мардакҳои тоҷик як кам кам кандалаем ку. Дига чӣ гуфтанша намедонам, мега занаке, ту симкартаи маи. О, дига занак сар мекунад. Ина мари як симкарта ки ночиза гуфт. Ме либосҳои кӯдакоша мешум, иса садик рӯй мекунам, иша мактаб рӯй мекунам, либосҳои хушоутук мекунам, корда рӯй мекунам. Ма як симкарта ки ночиз шидума. Нега занак, содагӣ нака. О, ҳамин одам бедил мешава. Як ке занака калаш кор мекунад, оҳе мега, и худша телефон гуфтаю, мара симкарта, яъне дилаш. Дига занак хирсанд мешава, мера мега, занаки содае. О, ту куҷо медонӣ, ки и телефони ма чор симкарта? Камтарак физаратка кардум, Мугамбоҷон. Қана гапза, чӣ хел? Кору боро чӣ хел? Ҳамаи қонуну қоида фармон. Раҳмат. Ҳамрӯзе ки худум нар кор нагирифтӣ, хела хела пешравӣ беҳтарин. Ҳамин кор ки кардӣ, пул худаш меояд. Меҳнат кардан дар кор. Меҳнат. Ҳам тоҷико, тоҷико мо имона дастгирӣ накунем, дига кӣ мекунад дигар ина? Ҳурмат кардан дар кор, кор кардан дар кор. Мегӯм, ки арӯзе қати худут кор кардастам, ҳама муовини худут, шаъну шароит ҳама нормалӣ. Ҳама хуб шудеста, шароито хуб шудеста. Ана шукри худо, пулам роҳӣ кардестем, зиндагиам нормалӣ. Меҳнат кардан дар кор. Меҳнат. Меҳнат камаш мешавад. Мегӯм, ки ҳамин як занаки дигарам хиёл мекунам, ки хӯронда пӯшонда метавонам. Хай, ҳеҷ гап не, зани дуюм гирифтан ҳеҷ гап не, лекин зани якум қатъи кӯдакон мемонам, ки ту зан бигирӣ. Охи, ҳаминро мегӯм, ки аз шумо пурсум, бо шумо як қадам пеш ин корро дидагӣ, яъне мақсад ҳаминро чӣ хел бифаҳмонем? О, ба ӯ занат ризо мешав, зани якум ризо меша, ки зани дуюм бигирӣ? Ҳаминро мегӯм, чӣ хел бифаҳмонем? Додар, зани дуюм проблема нест, ина ман ёрдамат мекунам, бо мегирам, хонашам ташкил мекунам, мегирам, як зани дига метем. Та зан гирифтан дар ин Москва проблема нест, но проблема. Ина ҳозир инамчада ларай як катя якша мегирам, метум та. Лекин ӯ зану кӯдако чӣ ризо ҳастан ё ки не? Ана мегӯм, чӣ хел бифаҳмонем зан? Хайна, хай, ба фикри ма боша, зан гузан бугу, зана ягон камбудӣ нест. Хона кадем, хонаву дара ҳалол када гирифтем. Чӣ либоси пеш пеш меги, мехарам, та ягон камбудӣ надорӣ. Хайна, ман худат мераса, ки як зани дигара бихӯронам, бипӯшонам. Ку ҳам хел бифаҳмонам, ку чӣ мега охи? Қабул мекунад, хай ки набоша, ӯ таваккал ба Худо. Тоҷикистон 990 хезон. Плюс 992. Дига ҳама шогирдо кор бори хушрӯ кардастан? Ҳама кор диям. Стройка. Ҳамин муовини худ чида, кор боро, дига шароит, шаъну шароиту ҳама нағз. Кор кардан накор, кор кардан накор. Айё. Лабай, мардак. Нағз, раҳмат, худтон созен? Сози, занак, тинҷӣ, зиндагиё хубай, фарзандако ҳама тинҷа. Нағз, раҳмат, худтон созен? Ӯ ҳафта пул рӯй кардам, ра гирифт, ҳама нормалӣ. Ӯ анҷа қай хазаи шиштагӣ. Ҳо, пулои рӯйкардагӣ та гирифтум, мардак. Ба хонара продукта харидам, ба кӯдакакора сари либос харидам. Хиёл мекунам рӯз то рӯз зиндагӣ хубтар шудааст, беҳтар шудааст, шукри Худо. Мегӯм ки зана як чира гуфтум бугум та. Ҳамин ман хиёл мекунам ки шаъну шароиту нормал шудааст, ҳамин як занаки дигара ман 100% хӯронда пӯшонда метавонам. Чӣ? Ай ростӣ гуфтасе? Ҳам як занаки дигара 100% мехӯронда мепӯшонам. Дар ҳақиқат шумо як занаки дигара хӯронда пӯшонда метонед? Ха, агар не гӯш ки мардагӣ таки боша. Ай рӯзе ки падарам мурдай ку, модарам то қай мерем, модарма меорем, дар ин хона қатихмон зиндагӣ мекуна.